Бо дуруд ба бинандагони бениҳоят гиромӣ, Шаҳло Гулхоҷа ҳастам. Соати 10 бо вақти Прага дар хизмати шумо азизон бо сархати хабарҳои рӯз дар чанд дақиқаи дигар. Хуб, ман ҳамаи шуморо бозам дар барномаи хабарӣ мунтазир хоҳам буд бо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон. Алексей Навални, сиёсатмадори мухолифи ҳукумати Русия, дар бемористоне дар шаҳри Омск бинобар заҳролудшавии машкук таҳти табобат қарор гирифтааст. Дар ин бора Кира Ярмиш, сухангӯи оқои Навални, дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар додааст. Дар ин паёми хонум Ярмиш омадааст, ки имрӯз субҳ Навални аз Томск ба Москав бармегашт. Навални ҳини парвоз бемор шуд. Ҳавопаймо ба таври таъҷилӣ дар Омск фуруд омад. Бахши русии Радиои Озодӣ бо такя ба Медиазоне аз қавли Кира Ярмиш менависад, ки оқои Навални дар ҳоли ҳозир беҳуш ва дар бахши эҳёи бемористон қарор дорад. Фикр мекунем, Алексей аз чизе, ки дар чой омехта шуда буд, заҳролуд гардид. Ин танҳо чизе буд, ки ӯ субҳ нӯшид, гуфтааст Ярмиш. Алексей Навални аз раҳбарони мухолифони ҳукумати Русия мебошад ва тобистони соли гузашта 30 рӯзро дар зиндон сипарӣ карда буд. Ӯ ба нақзи қонуни баргузории гирдиҳамоӣ ва ҳамоишҳо муттаҳам гардида буд. Хабаргузориҳои Русия дар бораи парвозҳои чартерие, ки аз Тоҷикистон ба шаҳрҳои гуногуни Русия дар назар аст, маълумот доданд. Ин парвозҳо аз 21 то 31 август анҷом мешаванд. Ҳамин тариқ, дар ин муддат панҷ парвоз аз Душанбе ба Санкт Петербург дар назар аст. Наздиктарин парвоз фардо, яъне 21 август, аз Душанбе ба Санкт Петербург ба нақша гирифта шудааст. Парвозҳои баъдӣ 23, 29 ва 31 август муайян шудааст. Ҳамчунин рӯзи 24 август аз Душанбе ба Ҷумҳурии Тотористон, шаҳри Қазон, парвози чартерӣ анҷом мешавад. Дар айни замон ба самти Новосибирск низ чанд парвози ғайринақшавӣ аз пойтахти Тоҷикистон сурат мегирад. Тибқи интизорот, ин парвозҳои чартерӣ барои берун овардани шаҳрвандони Русия аз Тоҷикистон ташкил шудааст ва бояд гуфт, ки тибқи ин нақша аз Душанбе ба Новосибирск 24 ва 30 август ҳавопаймо фуруд хоҳад омад. Ва бояд гуфт, ки даҳҳо шаҳрванди Русия рӯзи 12 август дар назди сафорати ин кишвар дар Душанбе ҷамъ шуда, аз мақомот талаб карданд, ки барои баргаштани онҳо ба кишвар шароит фароҳам биёранд. Онҳо иддао доранд, ки ба камияш аз 2 то 5 моҳ инҷониб мунтазири бозгаштан ба Русия ҳастанд ва монданашон дар Тоҷикистон бар зиёни иқтисодашон тамом мешавад. Аксарияти онҳое, ки мехоҳанд ба Русия баргарданд, ду шаҳрвандӣ доранд. Ҳанӯз дар охири моҳи июл мақомоти Тоҷикистон расман ба Русия муроҷиат карда, хостори барқарор намудани парвозҳои мунтазам байни ду кишвар шуданд. То ҳанӯз мақомоти рус хулосаи ниҳоӣ ва санаи дақиқи роҳандозии парвозҳои доимиро эълон накарданд. Феълан то 31 август ду ширкати ҳавоии Тоҷикистон ҳафтае то 14 парвози чартериро аз Русия ба Душанбе анҷом медиҳад. Вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, дар шабонарӯзи гузашта дар кишвар 35 ҳолати нави сироятёбӣ ба COVID-19 ба қайд гирифта шудааст. Бино ба иттилои манбаъ, дар маҷмӯъ аз 30 апрел то 19 август 8166 ҳолати мубтало шудан ба ин вирус дар Тоҷикистон сабт гардидааст ва зиёда аз 85 дарсади беморон шифо ёфтанд. Дар ин муддат аз COVID-19 65 нафар ҳалок шудааст. Ба гуфтаи вазорат, дар шабонарӯзи охир таҳти назорати табибон 72 нафар гумонбарон қарор доранд. 36 нафар бемор баъд аз табобат аз муассисаҳо ба хона ҷавоб дода шуданд. Сенатори амрикоӣ Камала Ҳаррис дар анҷумани Ҳизби Демократии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, номзади ин гурӯҳи сиёсӣ ба мақоми ноиб президенти ин кишвар дар интихоботи 3 ноябр, пазируфта шуд. Дар ин нишаст, ки маҷозӣ ва ё онлайн ҷараён дорад, хонум Ҳаррис бесалоҳиятии президенти ҷумҳурихоҳии Амрико Доналд Трампро танқид кард. Сенатор Ҳаррис аввалин зани сиёҳпӯст мебошад, ки ба мақоми ноиб президенти Амрико пешбарӣ шудааст. Падари ӯ аслан аз Ямайка ва модараш, ки донишманди илми биология мебошад, аз Ҳиндустон ба Амрико ҳиҷрат кардааст. Собиқ ноиб президенти Амрико Ҷо Байден номзади Ҳизби Демократ ба мақоми президенти Амрико пешбарӣ шудааст. Дирӯз дар анҷумани демократҳо собиқ президенти Амрико Барак Обама ҳам суханронӣ намуда, нокомиҳои президент Трамп дар мубориза бо пандемияи COVID-19-ро танқид кард. Ӯ гуфт, дар ин давра 170 ҳазор амрикоӣ ба ҳалокат расида, миллионҳо нафар шуғли худро аз даст доданд. Дар Тоҷикистон дар 7 моҳи ҷорӣ беш аз 23 миллион сомонӣ маоши коргарон пардохт нашудааст. Хабаргузории Азия Плюс ин рақамро аз қавли Оҷонсии омори кишвар овардааст. Қисмати бештари ин маблағ, яъне зиёда аз 18 миллион сомонӣ, ба бахши сохтмонӣ марбут аст. Ҳамчунин қарзи маошӣ аз ҳама зиёд бар дӯши бахшҳои саноат ва кишоварзӣ рост меояд. Инам дар ҳолест, ки мизони маош дар Тоҷикистон пасттарин дар миёни кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил аст. Айни замон маоши миёна дар кишвар 1447 сомонӣ, муодили 140 доллари амрикоист. Маоши ҳадди ақал 400 сомониро ташкил медиҳад. Феълан, тибқи ҳисобҳо, маоши аз ҳама баландро кормандони соҳаи молиёт мегиранд, ки 3171 сомонӣ аст. Ҳамчунин ҳақмузди коргарони соҳаи иттилоот ва алоқа, истихроҷи канданиҳои фоиданок ва сохтмончиён баланд будааст. Маоши сохтмончиён 2403 сомонро ташкил мекунад. Ва раҳбари раёсати Созмони ҷамъиятии тоҷикони вилояти Самара аз дунё даргузашт. Дмитрий Азаров, губернатори вилояти Самара, нисбати фавти Даврон Юсуфов изҳори ҳамдардӣ кардааст. Ин мақомдор дар сомонаи расмии ҳукумат навиштааст: Даврон Юсуфбекович ба ҳайси раҳбари ҳамешагии Созмони тоҷикони вилояти Самара дар тӯли беш аз 20 сол дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва фарҳангии шаҳру вилояти Самара фаъолона иштирок мекард ва саҳми худро мегузошт. Ва як хабари варзишӣ ҳам дорем. Мусобиқаи қаҳрамони Осиё оид ба бокс, ки бояд моҳҳои ноябр, декабр дар Ҳиндустон баргузор мешуд, ба далели пандемияи COVID-19 ба соли 2021 гузаронида шуд. Дар ин бора сомонаи Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон хабар додааст. Ба иттилои манбаъ, дар ҷаласаи Кумитаи иҷроияи Конфедератсияи бокси Осиё, ки 17 август тариқи фосилавӣ доир гашт, тасмим гирифта шуд мусобиқаи қаҳрамонии Осиё ба соли оянда мавқуф гузошта шавад. Ҳиндустон мизбони мусобиқа боқӣ мемонад. Санаи дақиқи баргузор шудани чорабинӣ дар ҷаласаи навбатии Кумитаи иҷроияи Конфедератсияи боксии Осиё моҳи ноябр муайян хоҳад гашт. Хуб, бинандагони азиз, ин чанд хабари тозае буд, ки ман хостам дар ин соат барои шумо бигӯям. Бо хабарҳои бештар аз ин ҳамаи шуморо дар пахши мустақими барномаи хабарии Радиои Озодӣ мунтазирем. То он вақт Худо нигаҳдоратон.